ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен ва лайку комментария гузоштанро фаромӯш накунен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонен ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон Теҷа гап занен. яке аз ҷанговарони дурахшони ACA, варзигари тоҷик Давлатманд Чӯпонов ба варзигари бразилӣ Карло Аугусто да Силва визов дода ӯро ба муҳорибат даъват кард. хотиррасон мекунем ки рӯзҳои истироҳатии гузашта Аугусто дар турнири ACA 149 дар муҳорибат зидди Александр Ковалёв бо қарори доваро ғалаба ба даст овард ва Чӯпонов ӯро табрик карда чунин суханҳо навишт: Карлос Спарта, туро табрик мекунам. ма туро моҳи феврал интизорум, қаҳрамони бразилӣ, навиштааст Чӯпонов. хотиррасон мекунем ки Давлатманд Чӯпонов ду муҳорибаи охирони худро дар ташкилоти ACA дар якум раунд бо тариқи нокаут ба даст овардааст ва айни замон ӯ яке аз ҷанговарони дурахшони вазни нимсабуки ACA ба ҳисоб меравад. рекорди касбии Чӯпонов аз 11 ғалаба ва 3 бохт иборат аст ва дӯстон умедвор мешавем ки ҷанговари бразилӣ ин визови Давлатмандро қабул мекунад ва ташкилоти ACA ин муҳорибаро ташкил мекунанд. ва чӣ гуна ки гап дар бораи ташкилоти ACA рафта истодааст, бояд хотиррасон кунем ки аллакай рӯзи 23 декабр дар турнири ACA 150 дигар варзигари машҳури тоҷик Аъзам Ғаффоров баромад мекунад ва шаби гузашта ӯ ба мухлисони худ муроҷиат карда ҳамаро ба муҳорибаи худ даъват кард. Салам алейкум, дорогие друзья, земляки, болельщики. Я вас приглашаю 23 декабря на юбилейный турнир ACA. Очень жаркие бои. Хочу показать достойный бой. Всех жду. Таджикистан ба пеш. бояд гуфт ки рақиби Аъзам Ғаффоров дар турнири ACA 150 варзигар аз Русия Азамат Пушуков хоҳад шуд. мо ба Аъзам бурдборӣ ва ғалабаи дурахшон орзумандем. чанд дақиқа пеш чемпиони пешинаи Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов яку якбора ба президенти ташкилоти Eagle FC Шамил Завуров, ба президенти ташкилоти AMC Fight Night Камил Гаджиев ва ба чемпиони ҳозираи Eagle FC Даврен Ермеков ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: дар ҳоле ки ман аз пишти саломатии худ будам ва ҳоло ҳам ҳастам, дар саҳифаҳои иҷтимоӣ ҳамаро шунидам ки чӣ мегӯянд ва каме дар ҳайрат мондам. чизе ки бояд шава ҳамон мешавад. ҳама чиз ба хости худованд аст ва дар ин ҳолат ман гунаҳгоронро кофтанӣ нестам ва дар навбати аввал ман худро гунаҳгор мешуморам. аммо вақте ки доимо танҳо як чизро мешунавӣ, чизе ки набуд, аз ин чиз аз одамон боз ҳам дар ҳайрат мемонӣ. ба ҳама он одамоне ки танҳо як таърихро аз як тараф шунидаанд ҷавоб медиҳам. онҳо ҳамаашон мегӯянд ки ӯ худаш гунаҳгор аст ва ӯ худаш дар рейс дер монд. якум рейсро отменид карданд. дар дуюм рейс бале мо дер кардем, аммо як чизро фаҳмен. ҳатто агар ки мо дар ин рейс менишастем, мо бе ин ҳам дар ҳамон вақт дар он ҷо мерасидем ва бо миллион пересадка. онҳо мегӯянд ки барои барҳам хӯрдани муҳориба ягон нишондоди тиббӣ набуд. аз ҳама зиёд маро ин савол мекушад. маро врачи ташкилот назорат кард ва дар назди ӯ намояндагони ташкилот буданд. врач аҳволи маро дида ва худаш низ ин чизро гуфт. касе маро мешиноса, онҳо маро медонанд, аммо бигзор ки ҳукми ҳар як касро Аллоҳ барорад. ва дар охир гуфтанем ки бародарон, ҳазор раҳмат ки дастгирӣ мекунен. ҳаматон менависен, дастгирӣ мекунен. ҳамаро дида истодам, ҳамаро шунида истодам ва ҳаматонро ба оғӯш мегирам. шумо худтон фаҳмидем ки ки кист навиштааст Одилов. ва дӯстон чӣ гуна ки мегӯянд, чӣ коре ки мешавад ба хубии мо мешавад ва шояд ки ин кори рухдода ҳам барои Фаридун ва ҳам барои ташкилот кори хуб шавад. аммо боша ба Фаридун саломатӣ хоҳонем ва ӯро дар дигар ташкилотҳо ба монанди ACA, Bellator ва PFL интизорем. ҳатман дар канали мо обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошен.